расман реванши Мераб Давалишвили ва Пётр Ян тасдиқ шуд. онҳо 6 декабр дар Лас-Вегас дар UFC 323 барои камарбанди вазни сабук вориди октагон мешаванд. ин ҷанг реванши деринтизор пас аз набардест ки соли 2023 баргузор шуда бо ғалабаи Давалишвили анҷом ёфт. аз он вақт Ян бо 3 пирӯзӣ пайдарпай баргашт, дар ҳоле ки Мераб камарбанди меилиро гирифт ва 3 бор онро муҳофизат кард. салом дӯстон, имрӯз шуморо якчанд хабарҳои тоза ва пуршиддат аз ҷаҳони ММА интизор аст. лайк гузоред, ба канали мо обуна шавед ва мо оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо коллексияи тирамоҳии Брунелло пешниҳод мекунем. материал хеле нарм аз замша ва рангҳои гуногун дорад. интихоб барои нафароне ки либос дӯст доранд. барои фармоиш дар ватсапи рӯи экран бода нависед ё ба телеграм-канали мо ворид шавед. силка дар комментария. Майк Тайсон гуфт, агар имрӯз замони ҷавонии ӯ мебуд, ба UFC намерафт. ӯ гуфт, ҳатто 5 машҳуртарин варзишгари UFC якҷоя шаванд ҳам аз пули ман камтар мегиранд. дар солҳои 80 ва 90 Тайсон подшоҳи ринг буд. барои як ҷанг то $30 миллион мегирифт. барои ҷанг бо Ленокс Льюис бошад, зиёда аз 100 миллион гирифт. ӯ гуфт, ман ҳамеша мехостам беҳтарин бошам ва калонтарин пули дунёро гирам. ҳоло ҳам пас аз солҳои зиёд Тайсон ба ринг баргашт ва аз ҷанг бо Ҷейк Пол 20 миллион ба даст овард. 25 октябр дар Абу-Даби турнири UFC 321 баргузор мешавад ки дар он Умар Нурмагомедов бар зидди Марио Баутиста баромад мекунад. ҳарчанд Баутиста пас аз 8 пирӯзии пайдарпай вориди октагон мешавад, фаворити асосии ҷанг Умар Нурмагомедов ба ҳисоб меравад. ҳоло ӯ дар рейтинги UFC ҷои дуюмро ишғол мекунад ва имкони пирӯзиаш беш аз 78% арзёбӣ мешавад. барои Умар ин набард имконияти муҳим аст. пас аз шикаст аз ҷониби Мераб Давалишвили ӯ мехоҳад дубора нишон диҳад ки ҳақиқатан яке аз беҳтаринҳо дар дивизион аст. шумо чӣ? киро дар ин рақобат мухлисӣ мекунед? ҳатман дар комментария нависед. ҳама ранҷ, хун ва сабр барои як орзу. ин суханонро Муҳаммад Наимов дар Инстаграм навишт ва чанд лаҳзаҳои ҷолиби архивашро ба мухлисон пешниҳод намудааст. ба гуфти баъзе манбаъҳо ӯ ба наздикӣ дар UFC дар Қатар вориди октагон мешавад. айни ҳол бошад, Наимов сахт ва ҷиддӣ барои набарди омодагӣ мегирад. вай бо тренерон ва варзишгарони касбӣ машқ мекунад, то ҳама ҷиҳата омода бошад. ҳама лаҳзаҳои омодагиашро ӯ дар Инстаграм ба мухлисон пешниҳод мекунад. Муҳаммад Наимов дар охирон набард дар UFC Fight Night бар зидди Богдан Град рақобат кард ва бо қарори як ҷолаи доварон ғолиб шуда даст боло гардид. ин буд хабарҳои имрӯза. ташаккур барои таваҷҷӯҳатон.